چند سو میشه برادر؟ 8 سومونی. مرحمت. سلامت باشین. سلامت. الو. الو سلام داداش. لابای چش؟ آخر درست شد در خونه چیز نیست که خوراک خرید کردم میاره. زنک جان میدونی کو چند روز باز ماشین ویران بود. خدا خواهد کار برآمدیم بیگونی خرید کردن میاریم. خب مایلش. ба тарабхонаи лабиринт. О ҷон. Алло, чаҷон? Лабай бачаҷон. Кай мебиёед, мо гуруснаем. Ҳозир мебиём. Ҳозир ҳар чизакой ба маззат мебиёрам. Куда партофта дар шаб тарабхона куҷо меравӣ? салом алейкум. мебахшен шуморо мумкине? як дақиқа духтаро. ҷабиён ва қаттӣ гап дорам. Чӣ намуди рафтораӣ? шумо инсоф доред? боре дар фикри шумо будани мо дар ҳаёти шумо мерасад ки фарзанд доред, хонаву дар доред. ғами маро не, ғами фарзандонатонро хӯред. дар хона нони хӯрда надорем. шумо бошед дар ин ҷо маишат карда шиштед. ҳайфи нангу номуси мардӣ. ба ту бар ин мард. забону дароз шида шин мошинда. зани беақл, ба ту ки иҷозат дод ки аз хона берун бароӣ? ту инҷа мара шармандакунӣ омадӣ? гумшат аз хона. ҳоли ман миём ба қаттӣ гап мезанам. падари фарзандонамро аз роҳи бад баргардон. ташаккури зиёд акаҷон. ростӣ ман пул надорам. ҳамин ангуштаринамро гиред, фурӯшед, аз ҳамин роҳкироро гиред. апаҷон бовар мекунед вақте ки шумо гуфтед ба тарабхона ҳайкун фарзанди шумо занг зад гуфтан гуруснаюм, бовар мекунед ман нисбати шумо дигар хел занг гумон кардам. лекин дар ҳақиқат чизҳоеро дар ҳаёт вомехӯрӣ ки ҳеҷ вақт дар интизораш нестӣ. ба ман ягон чиз лозим нест. ангуштаринатон ба худатон насиб кунад апаҷон. инҳоро гиред. не намегирам. не намегирам. шумо маро ҳамчун додаратон қабул кунед. инҳо барои ҷиянако аз номи мо. не намегирам. апаҷон гирем. акаҷон хизматҳои шуморо ман чӣ хел бармегардонам? апаҷон шумо ягон чиз иқ нашавед. чӣ хизмате шид ба ширкати 3-8 занг занед. сомон таксӣ дар хизмати шумост. дар хона ҳечӣ набуд.
дасти холӣ омадем ки дар ғурури занак мемонем да. ассалом дадаш. Ассалом. Ман хӯрок омода карда истодам. Дастоятонро шӯен биёен. асалчаима иқа духтари баҳнараи падару модараш дар раҳмат. Дадаҷонаш, шумо ҳайрон нашавед. ҳозир ман ба шумо ҳамаашро мефаҳмонам. бачаҷон, молодец. шербача. дадаш, як ҳамсояи соҳибкорамон ба ҳамаи ҳамсоё хайрия равон кардааст. орд, гӯшт, рӯған. ина хӯрда истодаед ку? занакҷон як чизро аз ёдат набар. чиро? як додӣ худованд 10 метия. мо ҳама вақт дуо мекунем ки ҳар кас ки хайрхоҳай худованд давлати аида зиёд кунад. Амин. Амин. Gardişi aeroport var o da. Johnny dakika. Ma da pizza fırdıstay. Xona da ben pizza yapmışam girelim öyle. Ma anne Johnny ma. Agar dar kor shava, ma varoy taibs mustoram yoram. Ya pizza jon dora. Barodar ya daqiqa. Ma pizza میگیرم. خدایا پدری فرزندانم را از راه بد برگردان. سوانی روزکی گوش بگیرش مورد سوانی اگر در کار شوم ما برای تعبس مستورم میرم. غمی مرونه غمی فرزندانتان را خورید. мард на он аст ки тамоми дороияшро барои айшу ишрат сарф мекунад. марди ҳақиқӣ он аст ки тамоми дороияшро барои оилааш сарф мекунад.